Onde da noi mobdone. Mogarosh moi svobodna me čkerne kono. Haini slobodi šašmo Čilna varaj. Šmoda alo i da gidar kormoša paramat na bomekum harja odisejki. Ato amina kum tabib no yeru da kiyo da zaminje kurša vai agenti tati miramo amuna darak me ove. Neki odisojki hatogiyoi gunoyki ay tarafi tabi bomesha ay tarafi khadamot ay tarafi khodamot mo jazoyki vazdireki mo dodame tonem chikadar jarima bandi bekire. Az 4 saat to yak 1000 saat somali jarima. Ya hamid kadar ma fikir bekrim da holati ki ya kasam memura to azor jarima bandi kadar ya noakya. Jarima kadar? Dar zarin chakadar jarima kadar. Barabat, chakadar jarima kadar. Так, естественно, адамар агар мо 68 бодисаи хатогири техники, тактики ташхиси бошад, мо аз 68 бодисаи баррасӣ кардем, чи ду нафараша мо ҷарима кардем аз дар якхона 400 то 800 сомонро, лекин ягон бодисаи ин гуфти Нусрат Фазлович дар истисолоти суди рафтагӣ нест ва дар натиҷа ягон надорем молодки ва суд шудагӣ бошад. Барои ами шумо назм мешавад, ами рӯзи гуфту саволу ҷавобҳо судиҳо дигаро қати агар мо ҳам назм мешид ки мисли агенти коррупсия ами маълумотҳоро гирем. Ман бо шуморо бовар мекунам ки тамоми бартарафи амалҳои коррупсионӣ ришватситони дигаре ки мешавад мо ҳамаша дорем. Фамилия ба фамилия чӣ коро шуда чӣ гап шуда. Неки суди ами гуноҳое ки мешавад мутаассифона надорем. Ина медонем наздикида ай тарафи ҳам як нафара бемор пухта хай овардан, авлава қати овардан ки мутаассифона духтуро ҷазо гирифтанд. Мутаассифона мо инро намедонем. Мо мехостем ки ёрдами шумо қати фаҳм мебинам.